ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш муҳорибаи Зубайра Тухугов дар турнири UFC 267 баргузор гардид ва хотиррасон мекунем ки Зубайра Тухугов тӯли як сол ба қафас баромадагӣ набуд ва дар ин турнир рақиби ӯ варзигар аз Бразилия Рикардо Рамос шуд. Ҳозир боша мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем. Лайкро зер кунед, мо боша сар мекунем. Якм раунд сар шуд ва ҷанговаро дар маркази қафас вохӯрданд. Зубайра дарҳол марказро аз худ кардан рақами 1 кор мекард ва бояд гуфт ки ба рақиб зарбаҳои хеле сахт мезад. Рикардо дуюм рақам кор мекард ва дар зарбаҳои Зубайра ҷавоб медод. Аммо зарбаҳои Зубайра ҳам сахт буданд ва ҳам дақиқ буданд. Аз ҳамин сабаб дар мобайни дуюм раунд чеҳраи Рикардо Рамос пур аз хун буд. Аммо ба ин нигоҳ нокарда Рикардо Рамос зарбаҳои хеле хатарнок мезад. Зубайра боша рақам 1 кор карда ба ӯ ҳамла мекард ва дар охири якм раунд Зубайра ба Рикардо ҳамла кард, аммо Рикардо ӯро бо зарбаи оринҷи даст вохӯрд ва қариб буд ки Зубайраро ба нокдаун равон кунад. Зубайра якчанд қадам ба қафо монда худро барқарор кард ва ҳамин гуна якм раунд ба анҷом расид. Гуфта мешавад ки якм раундро Зубайра Тухугов гирифт. дуюм раунд сар шуд ва варзигари бразилӣ дуюм раундро хеле фаъолона сар кард ва бояд гуфт ки равиши муҳорибаро дигар кард. ӯ фаъолтар буд ва зарбаҳои бисёр мезад. Зубайра низ аз рақиби худ қафо намемонд, аммо варзигари бразилӣ каме фаъолтар буд. Дар мобайни дуюм раунд Зубайра муҳорибаро тамоман ба дасти худ гирифт. Умуман дуюм раунд пурра дар стойка гузашт ва ҳар ду ҷангоҳаро хеле зарбаҳои сахт ва дақиқ ба якдигар мезаданд ва бояд гуфт ки дар дуюм раунд каме фаъолтар варзигари бразилӣ буд. сеюм раунд сар шуд ва аз оғози раунд Рикардо ба Зубайра ҳамла кард, аммо баъди якчанд сония боз Зубайра рақами 1 кор мекард, а Рикардо боша рақами 2. Варзигаро ба якдигар зарбаҳои хеле зиёд заданд, аммо зарбаҳои Зубайра аз рақиб дида дақиқтар буданд. Дар охири сеюм раунд Тухугов Рикардоро ба замин афтонд, аммо Рикардо дарҳол ба по хест ва ҳамин гуна раунд ба анҷом расид. Дар натиҷа Зубайра Тухугов бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Мо Зубайра Тухугов даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем.